ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикони филмҳои тоҷикӣ. дӯстон, подписчикон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Яъне ки мо шабакаҳое ки дар ютуб доштем дӯстон, Таҷикфилм HD бо номи Таҷикфилм HD, ҳамрӯз каналмона як ҳафтаина маҳкам кардаганд. дӯстони азиз, филми Тақдири Амина, филми Хушромани Золим, филми Зани Занҷирбанд ҳамаашон дар мои канали навмон мешавад бо номи Олами филм ҳастед. дӯстон, ҳамаатон бидонед дар ин канали нави мо хоҳиш мекунем подписатсия кунед, штоби шумо ҳамарӯза аз филмҳои нави мо бохабар шавед. Подписатсия кунед. Хушромани Золим қисми 14 дарси филмҳо дар ин канал дӯстон мебурад. ҳаракат кунед, подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед. ба ҳамаатон тамошои бо Фародро хоҳон ҳастем. дастгири шумо пешравимон. бачаи ҳамсояи ман ба Русия рафта буд. Бачаи ёш дар Русия як зани кӯдакдорро гирифтааст. Бечора дугунам хеле зик. дугунам ба ҳавас бачаро калон кард. гуфт келин меорам тӯю тамошо мекунам. ҳама модар зек мешавад. ба сад ҳавас бачаро калон карда, ҳама мехоҳад фарзандаш ҷуфти муносиб дошта бошад. майли хаёча. хайр хола. романтик ҳамавақт кати арӯз гап мезанӣ, камтар дамгир. о духтари зӯрои арӯсам, ҳиччи нагӯ. ман пеши анаваи духтар меравам. алло, хуш, ман ҳам мисли дугунаҳоят дар борат мебудам. номери телефонатро ба ман намедиҳӣ? не, ман шинос намешавам. мисли дӯст бо якдигар гап мезанам. майлаш сахранит кун. номери телефонама пурсид, бо ман дӯст шуданӣ. баъд ту бовар кардӣ. хайр бачаи бад наметобад. биби, очам канӣ? ҳозир меояд бачаҷон. духтарам чаро бер кардӣ? писарат чанд бор очамканӣ гуфта туро пурсид. дугунаҳоямро дер боз надида будам, оча чӣ хел вақт гузашт нафаҳмидам. аниса, ман туро дӯст медорам. ниятам ҷиддӣ аст. мехоҳам дар оянда бо ту оила барпо кунам. ман ҳам туро дӯст доштам, лекин якҷоя оила барпо кардани мо номумкин аст. барои чӣ? чунки ман як бор оиладор шуда будам. ҷудо шудам, як писарчаам дорам.